Ман миннатдории худро ба ҳамин Коммерсбонк Тоҷикистон мерасонам, ки ҳамин иқдомро пеш гирифтааст. Дар хеле муддати кӯтоҳ моро хеле дастгирии хубе карданд. Ҳазор раҳмат ба ҳамин банк, ки иқдом карданд, ки ба мо ёрӣ мерасонад. Коммерсбонки Тоҷикистон: иқдоми дар канори ҳам дар замони карантинҳо ва мушкилии интиқоли пул. Қарзҳои бефоиз то 3000 сомонӣ ва то 3 моҳ. Маълумоти бештар: 44 630 88 88.